фаъолияти муассисаҳои варзишӣ ва мактабҳои маҳорати оливу махсуси варзишӣ имрӯз дар рушди соҳа нақши калидӣ доранд, зеро чунин муассисаҳои варзишӣ рисолати аз қадамҳои аввал омода кардани варзишгарони муваффақро бар дӯш доранд. Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои теннис ва бадминтон дар доираи вазифаи доштааш имрӯз кору фаъолият карда, баҳри рушди ин риштаҳои олимпӣ роҳбария талош меварзанд. феълан 10 мураббии дорои маълумоти олӣ ва миёнаи махсуси соҳавӣ дар муассисаи мазкур фаъолият дошта, дар 17 гурӯҳ варзишгарони беҳтаринро омода мекунанд. маълум аст, ки барои расидан ба нишондодҳои чашмрас дар дилхоҳ самту соҳа мутахассисон корҳои зиёдро ба анҷом мерасонанд то муваффақ шаванд. мо дар ин нашри барнома аз бурду бохт ва каму костагиҳо муваффақиятҳои мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои теннис ва бадминтон дар соли 2024 қисса мекунем. дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои теннис ва бадминтон дар умум 146 нафар варзишгар машқу тамрин менамоянд ва аз ин шумора 55 нафарашон ҷавондухтарон мебошанд, ки нисбат ба соли 2023 25 нафар зиёд мебошанд. варзишгарони муассиса ҳамзамон дар соли 2024 дар 6 мусобиқаҳои осиёӣ иштирок намуданд, ки дар ин мусобиқаҳо варзишгарон 33 медал ба даст оварданд. дар ҷаласаи ҳисоботии муассисаи мазкур, ки бо иштироки роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши мамлакат сурат гирифт, иттилоъ дода шуд, ки барои дар сатҳи лозима ва сифатнок пеш бурдани фаъолияти корӣ аз тамоми имкониятҳои мавҷуда истифода карда, соли 2024 масъулини мактаби мазкур ба натиҷаҳои дилхоҳ ноил гардиданд. аз ҷумла директори муассиса абдурасул муҳиддинов иброз дошт, ки тибқи тақвими мусобиқаҳои дохилӣ 310 нафар варзишгарони мактаб дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ва чемпионатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат намуда, дар маҷмӯъ соҳиби 294 медал гардиданд, ки аз ин шумора 115 таашро медалҳои тилло ташкил медиҳад, ки нисбат ба соли 2023 86 медал зиёд мебошад. дар соли 2024 шогирдонро дар мусобиқаҳо омода кардем. мусобиқаҳои шаҳрӣ иштирок карданд шогирдон. мо тасмим гирифтем, ки дар соли 2025 мусобиқаҳода 20 шогирдон иштирок кунанд ва ҷойҳои намоёнро гиранд. як гурӯҳи тенниси рӯи миз дорам. машқҳо бо суръат рафта истода аст. чӣ хел аст имконияти барои тайёр кардани шогирдон шароит ҳаст? ҳамон мизҳои ки барои теннис лозим аст ҳаст? бале, ҳамаш аз ҷиҳати директори муассиса ғамхориҳо аст. кумитаи варзиш ғамхориҳои беандоза ҳаста, дастгирӣ мекунанд. ҳама столи теннис ҳаст, ракетка ҳаста, тӯбчо, ҳамаш варзишгаро ба ҳама чӣ таъмин ҳастанд. танҳо мо ҳадаф гирифтаем, ки корро фаъол кунем ва иштирок берун аз ҷумҳурӣ парчамбардори давлат бошем. тавре маълум аст, талошу такопӯи дилхоҳ мураббиёну варзишгарон ин ба даст овардани натиҷаҳо аз мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошад. дар соли 2024 бештари муваффақиятҳои муассисаи мазкур аз риштаи теннис буданд, ки ба ҷуз иштирок дар сабқатҳои берун аз кишвар, ҳамзамон дар як қатор мусобиқаҳои байналмилалие, ки дар душанбе доир гардида буд, дастпарварони мактаби мазкур ширкати фаъолона дошта ва тавонистанд, ки ба дастовардҳои назаррас ноил гарданд. ёдовар мешавем, ки аз шумораи 146 варзишгаре, ки дар мактаби намудҳои теннис ва бадминтон фаъолият мекунанд, 55 нафарашро духтарон ташкил медиҳанд ва соли сипаришуда
бонувони муассиса хеле фаъол буданд. соли 2024 барои ман беҳад нағз буд. соли беҳад пешравӣ бисёр кардем, беҳад мусобиқаҳои нағз иштирок карда бурдем. Дар бозии байналмилалӣ дар кишвари Бахрейн мо ҷои нағз гирифтем, дуюм ҷойро гирифтем, хело ҳаракат кардем, бо мураббиам хело мутаввалӣ дидем ки натиҷаҳои нағз дидем. мусобиқаҳое дар шаҳри Душанбе буд, мо ҷои якум гирифтам ва ҷои дуюмро иштирок намудам. мо бо мураббиам хело ҳаракат кардастем, машқ кардастем ки бо соли 2025 хело натиҷаҳои нағзтар дидем. гуфта шуд ки яке аз муваффақияти мураббиёни риштаи теннис дар соли 2024 мавқеъ пайдо кардани дастпарварони онҳо дар раддабандии осиёӣ мебошад. ҳамзамон бори аввал натиҷаи бузург дар 14-умин мусобиқаи байналмилалии теннис барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуд ки дастпарварони муассиса тавонистанд ба гирифтани 4 медали тилло ва 1 нуқра мушарраф шаванд. маҳз мизбонии мусобиқаҳои байналмилалӣ дар Душанбе сатҳи касбии варзишгарони моро хеле тағйир додааст. дар соли 2024 бисёри мусобиқаҳои байналмилалӣ дар давлати худамон баргузор гардид ва мо имкон пайдо кардем ки иштирок намоем ва мо хеле шод ҳастем. тӯли 3 сол аст ки ба ин намуди теннис машқ мекунам ва ман дар мусобиқаҳои байналмилалӣ 3 то ҷои дуюм гирифтам. кӯшиш мекунам ки дар соли 2025 натиҷаҳои баланд нишон диҳам. барои натиҷаи баланд нишон додан бояд ҳар рӯз машқу тамрин кардан дар кор лозим аст. варзишгарони муассиса Амонов Сомон, Раҷабалиева Сайёра, Салимова Юсуман, Яхияева Аниса ва Исмоили Рамазонӣ дар раддабандии расмии Федератсияи Осиёии теннис дар 10-гонаи бозингарони Осиё қарор доранд. дар риштаи бадминтон низ соли 2024 андак пешравиҳо буданд. ин раванд мураббиёнро ҳам хушҳол кард, вале боз дар ин самт корҳои лозима бояд анҷом дода шавад то натиҷаҳои баландтар ба даст биёяд. дар муассиса соли 2024 яке соли хуб буд. яъне мо иштирок кардем дар ду бозиҳои байналмилалӣ, яъне якташ дар давлати Қазоқистони шаҳри Шимкент баргузор гардид. чемпионати Осиёи марказӣ буд. варзишгарони мо низ сазовори ҷои сеюм гаштанд. бозии дигаре лигаи Авроосиё шуд. дар яъне Тоҷикистону марҳилаи якум Тоҷикистон, марҳилаи дуюм дар Қазоқистон гузашт. дар унҷам варзишгарони мо яъне дар рақобати инфиродӣ сазовори ҷои дуюм гаштанд. варзишгарони мо барои малакаю маҳорати бардоштани сатҳи дониши варзишӣ яъне ба ҷамъомадҳои машқҳои таълимӣ яъне берун аз кишвар рафта иштирок варзиданд. Абдурахимов Одилҷон ва Саиду Шарифзода яъне барномаи олимпия аст ки барои соли 2028 ки соле ки олимпиада мегузарад, яъне ду варзишгари мо барои рохат ё литсензия гирифтан кӯшиши рағбат карда истоданд. яъне соли 2024 мо ду мусобиқаи байналмилалиро яъне аз даст додем, варзишгарони мо ширкат накарданд. мо дар соли 2025 тасмим гирифтем ки варзишгарони мо рафта дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда, яъне холҳои заруриро ба даст оварда ба соли 28 яъне ба олимпиада рохат гиранд.
дар доираи нақшаи ягонаи тақвимии чорабиниҳои тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2024 бахшида ба санаҳои таърихӣ 5 мусобиқаи марҳилаи якуми дохили муассисавӣ баргузор карда шуд, ки дар он 134 нафар варзишгарони наврасу ҷавони муассиса иштироки фаъолона доштанд. дар идома каму костагиҳо ва нуқсонҳои ҷойдошта низ мавриди таҳлил қарор гирифта, ба роҳбарияти муассиса аз ҷониби мақоми ваколатдори соҳа дастуру супоришҳо низ дода шуд. вақте ки гапсари омода кардани мунтахаб ба сабқатҳои байналмилалӣ меравад, дар ин миён барои дар сатҳи хубу касбӣ тайёр кардани варзишгарон албатта нақши мутахассисон бениҳоят бузург аст. дар баробари оне ки пешравиҳои муассиса ҳам буд, аз ҷониби роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастуру пешниҳодоям шуданд, ки бештар мутахассисони ҷаҳониву байналмилалӣ ҷалб карда шаванд барои баланд бардоштани такмили ихтисоси мураббиёни тоҷик. ва ҳамин пешниҳодоро роҳбарияти муассиса ба инобат гирифта кӯшиш менамоем, ки ҳама якҷоя ба ин мақсадҳо талош намоем. имрӯз дар муассисаи мазкур 5 гурӯҳи мукаммалгардонӣ маҳорати варзишӣ, 4 гурӯҳи машқии варзишии соли 4, 3 гурӯҳи машқии варзишии соли 2 ва 5 гурӯҳи машқии варзишии соли 1 ба тамрини доимӣ фаро гирифта шуданд, ки қисми зиёди онҳо аъзои дастаҳои мунтахаби кишвар мебошанд. ҳар сол мо варзишгарон кӯшиш мекунем, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сазовори ҷойҳои намоён гардем. соли 2024 ба ман соли хотирмон буд. тавонистам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ ширкат намоям. дар мусобиқаҳои байналмилалӣ мутаассифона сазовори ҷойҳои намоён нагаштам, аммо дар чемпионатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва чемпионати шаҳри Душанбе сазовори ҷойҳои намоён гардидам. ин сол дар ватани худамон зиёда аз 8 мусобиқаи байналмилалӣ баргузор шуд, ки тавонистам дар 6 мусобиқаи байналмилалӣ ширкат намоям. мутаассифона сазовори ҷойҳои намоён нагаштам, аммо тавонистам таҷрибаи хеле хубро касб кунам. соли 2025 моро мусобиқаҳои зиёди байналмилалӣ интизор аст. мо варзишгарон кӯшиш мекунем, ки машқҳоро зиёдтар намоем ва сазовори ҷойи намоён гардем. дар маҷмӯъ 33 медали мусобиқаҳои байналмилалӣ дар соли 2024 натиҷаи назаррас арзёбӣ гардида. барои бештар кардани нишондодҳо дар соли ҷорӣ масъулин боз ҳам талошҳои бештар мекунанд. дар фарҷом мураббиёни муваффақ, ки дар омода кардани варзишгарони арзанда саҳми бориз доштанд, бо сипосномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. ҳамзамон ба як қатор варзишгарони муваффақ ифтихорнома ва лавозимоти варзишӣ супорида шуд. боварӣ дорем, ки аз имкониятҳои имрӯзаи варзиши меҳан истифода бурда, мин баъд мураббиёни варзишгарони муассисаи мазкур барои натиҷаи бузург дар арсаи ҷаҳон талош намуда муаррифгари Тоҷикистон мегарданд.